Фатура арзона? Қимат бошад чӣ? Ассалому алайкум, апаҷон. Сози хубе? Апаҷон, ин фатуратон чанд фатуратон? Мақсад, ман зан гирифтесам, мегӯм, фатура, мақсад, хуш кунам, ту як фатура фасон бигирам, ки зан мекунам, апа. Пуй ман охи. Чанде фатуратон? Ай 5000 боло. Чӣ? Ай 5000 сомон боло. 5000? Ман намегирам зан. Бес беҷа? Намегирам зан? Накаш, намегирам зан, намегирам. Намегирам, намегирам, намегирам. Я бо молам петух буромадем, ҳеч чи гапи нест. Я друг, ты друг, мы криминальный друг. Я друг, ты друг, мы криминальный.